8 март кадом ид аст? 8 март рӯзи иди модарон аст албатта ки. модом ки дар ин бора хабар доред, мегуфтед ки модаратон дар куҷоянд? Модарам айни ҳол дар хонаанд. дар хона дар ҳамин шаҳри Душанбе зиндагӣ мекунанд? Бале, дар шаҳри Душанбе. охирон бор ба модаратон чанд вақт пеш занг зада будед? Саҳарӣ дар тамос будем ҳангоме ки то ҳол занг назадем, ба он хотир ки мо аз паси кор дар хона ки рафтем, ҳатман ки аз ҳолу аҳволи модарҷони азиз бохабар мешавем ва ҳамчунин фарорасии иди модарон ба шумоёни азиз, ба мана духтари зебое ки мо муборак бошад. ташаккури зиёд ва биёед як бозӣ мегузаронем. бозии душвор нест. хуб, шумо телефони мобилиятон ҳаст? Бале, ҳаст. агар бошад биёед як маротиба, модом ки ба модаратон саҳар занг зада будед, як маротиба ба модаратон занг занед. Бошад. гӯед ки ман туро дӯст медорам ва бо идашон табрик гӯед. Бошад. хуб, биёед ман ба шумо кӯмак мекунам. Саломат бошед. асал. Биёед як тараф истем. алло, ассалому алайкум модарҷон, шумо наст? дуруст, саломатиятон хуб? модарҷони азиз, фарорасии рӯзи модарон аст ва ман дар ин рӯз мехостам гӯям ки ман шуморо бениҳоят дӯст медорам ва гуфтанӣ ҳастам ки фарорасии иди модарон ба шумо муборак бошад ва мехостам бо як шеъре шуморо тариқи телефонӣ бошад ҳам табрик гуфта бошам, агар ки иҷозат бошад. вақт доред? албатта, иҷозат аст. саломат бошед. модарам, дар рӯзи идат ман чиро савғо кунам? меҳри пинҳони диламро ман чӣ сон ифшо кунам? гар матои тӯҳфа бинмоям гардад бенишон, дастаи гул ҳадя созам тез мегардад хазон. пас чиро дар рӯзи идат тӯҳфа бинмоям ки он монад аз ман баҳри ту чун ёдгори ҷовидон. идатон муборак модари азиз, мо аз телевизиони Баҳористон шуморо табрик мегӯем. ташаккур, ташаккур. модарҷони азиз, бори дигар фарорасии ид муборак бошад. ана ин гул ба ташаккури шумо, зиёд, раҳмат. ин тӯҳфа низ ба шумо. миннатдорам. он бори дигар ба шумо муборак. низ муборак бошад. ба шумо низ хоҳарҷон муборак. раҳмат ба шумо низ. ташаккур. хуб, тамошобинони азиз, мо меравем аз пайи дилхуш кардан ва хурсанд кардани дигар бинандагон. рафтем.